салом алейкум бинандагони хабартиҷӣ. имрӯз дар тоҷикистон дар остонаи иди фитр нахустин аксияи хайравӣ аҳли санъату фарҳанг роҳандозӣ шуда ба 50 хонаводаи ниёзманд маводи ғизоӣ кӯмак расонида шуд. дар аксия шабнами сурайё, нигина амонқулова, мадина ақназарова, ҳуҷастаи мирзовалӣ, зайнура пӯлодова, шабнами собирӣ ва рӯзноманигор мубориз усмонов, сабринаи нарзӣ ва ғайраҳо ширкат карданд. ин навори тарғибӣ ва хайп нест, танҳо ба хотири водор намудани шумо азизон дар роҳи анҷом додани амалҳои хайр аст. мо дар якҷоягӣ қудратмандем ки дасти чандин маъюбону ниёзмандону беморонро бигирем. пеш аз ҳама миннатдории худро ба ҳамаи шахсоне ки челленҷи моро дастгирӣ карданд баён менамоям. бо кӯмаку дастгирии шумо мо тавонистем ки ба 50 оила кӯмак расонем, гуфтанд дар шаҳри аксия сарояндагон ва афзуданд ки ин оғози кор буда. дар аксияҳои оянда ба ин кори хайр ашхоси доро ҷалб мешаванд. аз навор дида мешавад ки чӣ гуна мардум ниёзманд аз дастгирии ситораҳо изҳори шодмонӣ мекунанд ва дар ҳаққи онҳо дасти дуо мебардоранд. вазорати тандурустии тоҷикистон мегӯяд то соати 18:30 май дар тоҷикистон 2738 нафар гирифторони коронавируси нави COVID-19 ошкор гардида, аз ин беморӣ то кунун дар мамлакат 1223 нафар шифо ёфта ва 44 кас ҷон бохтааст. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. худотона эҳтиёт кунед. агар тавонед ба хонатон шинед, кӯча набароед, танҳо ба магазин тамом. агар хоҳед дӯсту ёру рафиқонатонро дуруст нигоҳ бошанд, шумо набояд кӯча буроед то карантин тамом шуданаш. дӯстони азиз, ҳатман нависед дар комментария.